أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. дар бештари маврид ки шаҳрвандон аллакай ба хубӣ огаҳанд, баъзе аз мардон дар ҷамъият худро шахси донишманду покдоман муаррифӣ намуда бо сӯистифода аз боварҳои динӣ нисбати занон амалҳои ғайриахлоқӣ анҷом медоданд. аммо баръакс, ин навбат мо аз кирдорҳои пинҳонкоронаву ғайриахлоқӣ ба ном зани покдоман вале дар асл анҷомдиҳандаи кирдорҳои фаҳш иттилоъ медиҳем. наҷмуддинова сурайё нарзуллоевна, сокини 44-солаи ноҳияи рӯдакӣ, ки қаблан 2 маротиба барои машғул шудан ба фолбинӣ дастгир карда шуда, нисбаташ чораҳои қонунӣ андешида шудааст, вале аз ин амали нангин даст накашидааст. ахбороти оперативӣ ки ба мақомоти милитсияи пойтахт ворид гардид, кирдорҳои пинҳонкоронаи номбурдаро фош месозад. дар натиҷаи баргузории амалиёти махсус аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, Наҷмуддинова Сурайё дастгир карда шуд. коркардҳои оперативӣ собит намуд, ки Наҷмуддинова Сурайё худро дар ҷамъият ҳамчун табиби халқӣ, зани покдоману дуохон ва дар тӯю маъракаҳо насиҳатгару тарбиятгари ҷавондухтарон муаррифӣ намуда, вале дар асл пушти парда амалҳое содир мекардааст, ки воқеан боиси нанг ва шарм барои як нафар зан ба шумор меравад. номбурда бо ҷавононе ки аз гумроҳӣ ба назди ӯ барои фолкушоӣ муроҷиат мекарданд, дар хилват нахуст бо роҳи афзункориҳои фолбинӣ ба худ ҷалб намуда, минбаъд барои қонеъ сохтани нафси шаҳвонӣ бо ҷавонон ҳаракатҳои бадахлоқона ва ишқварзӣ мекардааст. ба ман ҳами алҳам қулваллоро хондам, я 20 минут дуо кардам. хак мачак чо када чико кунад дига ака. Мардак ман 7 солша бешуям. ҳамзамон номбурда шаҳрвандонро фиреб дода мегуфтааст, ки дасташ низ дорои энергияи фавқулода буда, ҳама гуна беморӣ ва ояндаи инсонро бо қапидан аз набзи шаҳрвандон муайян мекунад. я даста актив ранги баромадаги дар мекуна. ай қафо чизе меоя. خیال میکنی از سیاهی میویه بعضی وقت تشنه میمونی لاغر میشی بفرا میشی. номбурда бо ин васила шаҳрвандонро ба худ ҷалб намуда маблағ ба даст оварда аз ин ҳисоб зиндагонии хешро пеш мебурдааст. инчунин номбурда ба шаҳрвандон узви гургро бо нархи то 4000 сомонӣ ба фурӯш гузошта ваъда медодааст, ки бо истифода аз он корҳои шаҳрвандон ривоҷу равнақ меёбад. ҳангоми санҷиш аз манзили истиқоматии ӯ як қатор предметҳои барои сеҳргарӣ истифодашаванда ҳамчун далели шайъӣ дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон Наҷмуддинова Сурайё дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташ бо модда 142 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои анҷом додани алоқаи ҷинсӣ бо сӯистифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад.